Салому алейкум, родной ҷоно. Имрӯз 9 май, дина ҳаштум граница рафтем. Подписчикои акаи Кучкар катина. Ин ҳамин мошин кати клиентора бурдем, гузарондем, соғ саломат ҳама гузашт, ина омадесем. Салому алейкум, бародаро, салому алейкум, подписчикои Кучкар Бетмен. Мо ин ай канали Кучкар Бетмен номрора, номрои ҳами акаи Маъруфа ёфтем, занговат кардем ака. Ина нашоти граница гузаштан буд, рафтем, соғ саломат гузаштем, омадем. Числаи ҳаштум рафтем, бародаро, числаи нӯҳум ина гаштем, омадем. Бачаҳои, чӣ хел буданд документо? 100% ака. Ягон ҷо ГАИ паи ман кар, вай кар, ягон сум лишний додан? Не, акаҷон, ягон чӣ набуд. Бачаҳое ки будан просроченный, а? Просроченный будан. Чӣ хел, масалан? Просроченный 100% гузаштан, рафтан, омадан. Бачаҳое ки қалбакӣ печать доштан, дуромадан, аннулировать кардан. Медодан, тамом. О. Хай, мақсад ки дар рай рур ягон ҷо ягон тин лишний платить кардагӣ нестем. Ягон проблема шид ягон ҷо? Чӣ гуфтанин да ками? Подписаться кунед, лайка биҷиқен, занговат кунед. Ина акаи Маъруф дар хизмати шумо 24 соат. Гап нест, родной ҷоно, раҳмат. Ина хай, худотон фаҳмид, ина ҳами хелин ҷипо кати, иншоалло, насиб, граница мебарем, мегузаронем, мебем. Ай метро Люблино ҳар рӯз ай соати 6 то 7 саҳарӣ, мақсад, рейс дорем. Марҳамат, метавонед даже занг назанед, ай соати 6 то 7 саҳарира ҳамунҷа як соат мебироем, одам ҷамъ мекунем, мерем, родной ҷоно. Ҳар рӯз Қазоқистон мерем, мебием. Марҳамат, занг занед, иншоалло, насиб. Мошино ҳамитари мошинои ман, мақсад, кондитсионер, пандитсионер, ҳама, кожа рожа, комфорт, мерай, мебиё, иншоалло. Панотон ба Худо, метавонед занг занед, родной ҷоно. Ина.